Чӣ пазидесте, Нилуфар? Да, ай холодильник гирумша ё истад? Салом ба ҳамаи тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Бахшиш, ки ман бо хел овози гирифтагӣ кати ози сезони касал шуданаму гулудардию гриппам хел ва ҳатман мо бояд ки якум касал шавем. Ам хел, тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман хони очам омадагӣ ҳастем ва инҷода ҳамсояҳошон, чӣ хеле ки мебинен, моҳӣ пухтаистанд ҳама каса. Як манамин тағорача сета моҳи калон калон овардан, тоза кардагӣ, шаб мариновать карданша ва кати ягон чизи зиёдатидам хел намак ва яктаи дигар лимонам хел обаша, ҳамин лимона гӯем, обаша ҷафида вай кардемша, мариновать карда мондемша шаб то ҳозира. Ҳозир берунда алоб кардан вай дар рӯғанда жарить мекунем. Чуба шумо бешапка, Нилуфар? Маълима, шумо созен, навзен? Манҷа рӯған ин вай алобшуна бинам, баланд ҷазбаз карда. Кани апи мавдигул? Не, вай сахт аст, бад пушти мешавад. Не, ман дастам кати дидеста, дастам сахт ҷӯшад, наздик намекунад. Расидем. Ту чӣ ба шапката напӯшидаӣ? Табақи чӯбина даровардам, гуфтанд, ки бӯи моҳӣ мегирад, оҳанинаша бурорен гуфтанд. Оҳанина бурорум, инам монум. Берунам хеле хунук ки, тамошобинони гиромӣ, берун ҳаво ях. Алоб кадистам. Куҷо рафт? Ман даромада кабутиҳои майда кунам. Ана, бо чӣ кор кардӣ, Нилуфар? Майли, накун, Нилуфар. Ҳамухалӣ ё ягон тезак? Тезак ҳаст ку. Бо жигучка кушон. Майли. Берунаи об чашидиян. Хонада кӯдако хоб, Сиёвуш, Усмон хобе. Инҷа дастархона партам ман вай кабути майда кунаму баъд вай кушом, зверобой кушом. Хуб, хуб, тамошобинони гиромӣ, ман штатив нест, барои ҳаминам хел телефонам хел мондам, дига хел монда натонистам. Хостам каме ҳам кабутӣ майда кунему ва каме боз суҳбат кунем. Рости гап, хела ва хела вақт ман умуман съёмка накардам. На ва акнун ин дуюм бор аст, ки ман видео кардастам. Якта видео аллакай кардам ва ин дуюм видео мешавад. Ва акнун кам кам хостастам бо видео кардан гирем, ҳамхел суҳбат кунем, барои он ки дига берун буромада намешавад, барое ки берун ҳамхел ҳаво хунук, ҳамхел ҳама касал. Ози касе напурси, агар ман касал, ман вай ҳамахел грипп. Пешвақт гриппҳои як ду се рӯза буд ва ҳозир бошад аллакай ҳама грипп мешавад як ҳафта, 2 ҳафта, ҳатто одамо хеле касал мешаванд, гулударду сардарду ҳама хел аҳвол. Ман як бор ҳама хел касал шудам ва бо ҳозир бо ҳамин аҳвол дирӯз маърака доштем. Намедонам, маъракада ҳам хел шуда бошам ё ки ҳавоҳо хунук аллакай. Ҳоли боришот нашуда, на борон, на барф, ҳечи назадаем, лекин ҳаво беҳад хунукай. Берун буромада гашта намешад. Дирӯз баъди маърака ман инҷа омадам, кӯдакҳо ҳаминҷода буданд ва рости гап беҳад монда шуда будам, ҳамам хел вай. Баъд гуфтам ки биё хубтараш ҳаминҷа истем, баъд пагоҳ ба ҳазур мерем. Ки бо имрӯз ҳамсояҳо ҳама каса моҳӣ вай кардастанд, пухтастанд, баъд гуфтанд ки ист, моҳӣ мехӯрем, баъд мерем. Барои ҳамин бо камтар гуфтам истам хайр. Ва Сиёвуш хона хобай ва хобондум ки то ки каме хоб равад, баъд инҷ инҷ мекунад. Ман ин чеснок ҳам хел бӯй хушрӯ кардиста, чеснок ва гашничи укроп майда кардам мондум. Ҳозир буромада съёмка кунем, бинем кани чӣ хел шудани моҳиҳо. Ин чӣ овардин шумо хе? Ҳа, ин чӣ? Жидкий. Ҳозир ҳама ваи Фаберлик. Ин порошокаш чанд сум ҳамоқа? 1 кило ҳай? Не, 800 грамм. Ҳамин 50 сомон? Ман ба 35 ондагӣ. Ман ҳаминаш ман якта вай гирифта будам. А инҷа сиф гирифтам 16 сом копия ҳамин. Ҳама чизаш составаша хонда ман даже ранги ҳамин бари. Ҳа, иншаллоҳ шумо дуруст менавозме? Да. Мана моҳиҳо. Маълима сурх кардистам. Чӣ хел буда як манҷигул? Ба мазза. Ба мазза не? Гав гав. Ба мазза не? Мана мана. Мумкин меохи? Ба мазза. Ба мазза бошад айби ман? Ана. Чит нашава? Повар маълимами? Мана дастархон зверобои пухтагимо, салёниёи маҳкам кардагимо ва Усмон бедор шуд рафта ҷумонумша.